ҳақорат ва дашном бар зидди мусалмонҳо аз сӯи як ҷавони рус, ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ наворе паҳн мегардад. Ин бадбахти рус китоби муқаддастарини мо, ки номаш Қуръон аст, китоби муқаддастарини дунё, ки номаш Қуръон аст, ӯро бо ҳамон коре, ки дар дасти худ дорад, пора пора кард, гӯё ки хашми мусалмонҳоро бедор карда истода бошад. Мы не допустим ваших традиций. И если вы, сука, не попуститесь чурки, мы будем резать ваши глотки, как собаки. вазъи муҳоҷирони корӣ дар Федератсияи Русия ба ҷои оне ки беҳтар шавад, рӯз то рӯз бадтар шудааст. Барои чӣ? Сабаб дар чист, ки ин қадар инҳо муҳоҷиронро зердасти худ карданд ва ин қадар машаққат барои муҳоҷирон пешниҳод шуда истодааст. дӯстони азиз, агар ки шумо омода бошед, мо навори худро шурӯъ кардаем. ассалому алайкум бародарон ва хоҳарон ва тамошобинони шабакаи Корвони Умр. аз шумо хоҳиш, дар зери видео якта лайк монед ва ҳамон тугмачаи подписатсияро зер кунед. агар ки шумо ба канали мо меҳмон шуда бошед, ҳатман обуна шавед ва аз наворҳои нави мо бохабар бошед. агар ки шумо ҳамин илтимоси моро ба ҷо оварда бошед, марҳамат, наворро тамошо мекунем. дӯстон, барои чӣ дар ютуб ҳама ин наворҳоро намегузорӣ? барои чӣ кӯтоҳ гузошта гап мезанию халос? ба хотири оне ки барои айнан ҳамин саволҳоро шумо метед ва бар хотири чӣ ин қадар видеоҳои кӯтоҳ кардаистам. ҳама ин наворҳои мо, ки мо дар ютуб наметавонем гузошта, албатта авторский прав ё ягон нарушени меғалта, аз ҳамин соб метавонед ҳамин наворҳое, ки мо дар инҷа наметавонем дар ютуб гузошта, дар телеграм канали мо тамошо кунед. барои телеграм дохил шудан чӣ кор мекунем? силка дар комментарияи аввал ва ҳамчунин дар описанияи видео мебошад. телеграм канали мо ҳаст ва ҳамон дохили силка мешавем, рост ба канали телеграми мо меравем. дар уҷа ҳама намуди видеоҳое, ки мо дар ютуб наметавонем гузошта, дар уҷа ҳама ин видеоҳо маълумотҳо оиди ҳама ин наворҳо мебошад. агар ки шумо ҳамин корҳоро кардед, дохили комментарияи аввал мешавем ва дар он ҷо силка ҳаст. дар ҳамон силка даромада наворҳоро аз телеграм тамошо мекунем ва ҳатман фикри худро дар комментария нависед, ки хеле ва хеле муҳим аст. бо шумо ҳастам Абу Мудассир. интизори наворҳои нав бошед ва ҳатман телеграм канали моро низ хабар бигиред.